дониш дар рӯзи хуб сарват асту дар рӯзи бад роҳнамо. бо камоли эҳтиром салом арз мекунем ба шумо дӯстони азиз, бинандаҳои телевизиони Тоҷикистон ва ҳаводорони барномаҳои интеллектуалӣ. Инак пешниҳоди шумо мегардад дӯстони азиз нашри якуми барномаи интеллектуалӣ як ба як. дӯстони азиз, албатта аз номи барнома ба ҳамаи шумо маълум аст ки як ба як, яъне дар барномаи мо танҳо як нафар метавонад иштирокчӣ бошад ва шарти иштирок дар барнома ҳамин гуна аст. ҳар нафаре ки мехоҳад иштирокчии барномаи мо бошад, албатта новобаста аз сину сол метавонад дар барнома иштирок кунад. танҳо албатта лозим аст дониш ва маҳорат. ва баъд аз оне ки мо дар барнома ба иштирокчии худ ҳамагӣ 10 савол пешниҳод мекунем. ҳар нафаре ки иштирокчии мо мешавад, ба он нафар албатта 10 савол пешниҳод карда мешавад. дар сурате ки ба 10 савол ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад, метавонад албатта ба 10 гонаи беҳтарин ворид гардад. яъне дар ҳолате ки ба 10 гонаи беҳтарин ворид гардид, интизор мешавад албатта нафарони дигарро. ва ҳамин тавр 10 нафар ба 10 гонаи беҳтарин ворид гардид, мавсими якуми барнома ҷамъбаст мешавад ва он 10 нафаре ки албатта ба 10 гонаи беҳтарин ворид гардида буданд, барномаи махсус мешавад. ҳар нафар албатта бо тӯҳфаҳои махсус сарфароз карда мешавад. дӯстони азиз, акнун чӣ гуна ки дида истодаед, нахустин шуда дар барномаи мо иштирок мекунад донишҷӯи донишгоҳи миллии Тоҷикистон Адолат Бегова. хуш омадед ба барномаи мо. саломат бошед. чӣ гуна ки дар оғози барнома қайд кардем, агар шумо тавонед ба 10 саволе ки мо ба шумо пешниҳод мекунем, шумо агар посухи дуруст гардонед, албатта шумо ба 10 гонаи беҳтарин ворид мегардед. вақте ки ба 10 гона ворид гардед, албатта ки интизор мешавед ва ҳамин мисли шумо 10 нафаре ки ба 10 гона ворид гардид, мо бо он 10 нафар албатта барномаи махсус ташкил мекунем ва бо ҳар як нафар тӯҳфаи махсус супорида мешавад ва бо ҳамин мо мавсими якумро ҷамъбаст мекунем. яъне тарзи аз як мавсим ба мавсими дигар гузаштани барнома ҳамин гуна сурат мегирад. ва мо умед мекунем ки шумо низ яке аз нафароне мешавед ки ба ин 10 гона ворид мегардед. чун саволҳо саволҳои мушкил нест. ҳар он саволе ки мо ба шумо пешниҳод мекунем, ман боварӣ дорам ки дар куҷои хондаед, дар куҷои шунидаед, яъне ягон савол бегона нест. барои шумо фаҳм аст? фаҳмед. хуб, дар оғоз барнома чӣ гуфтан мехоҳед? дуруд ба ҳамаи бинандагони телевизиони Тоҷикистон ва шумо ровии муҳтарам. пеш аз ҳама мехостам миннатдории худро ба кумитаи телевизион ва радио назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон расонам ки махсусан барои боз ҳам баланд бардоштани донишу малакаи мо ҷавонон чунин барномаҳои интеллектуалиро таҳия менамоед ва дар баробари ин ҳама кӯшишҳомо низ ҷавонон ваъда медиҳем ки бо баҳои хуб аъло таҳсил намоем ва оянда номбардори ин давлат шавем. беҳтарин, беҳтарин. хуб, ман аз шумо муваффақият мехоҳам. акнун шумо мода бошед, оғоз мекунем ба саволу ҷавоб. бояд қайд кард ки шарти барнома ҳамин гуна аст. агар дар ҳолате ки шумо омода нестед, яъне он саволе ки барои шумо пешниҳод мекардам омода нестед, шумо метавонед ки аз 30 сония вақт истифода баред. хуб, шурӯъ мекунем. саволи якум. асари субҳи ҷавонии мои Сотим Улуғзода ки қиссаи тарҷумаи ҳолӣ мебошад, ҷараёни воқеа аз номи қаҳрамони хурдсол ки таҷассуми даврони кӯдакӣ нависанда мебошад баён мегардад. шумо гӯед ки номи қаҳрамони хурдсол ки таҷассумгари даврони кӯдакӣ нависанда мебошад чист? шумо агар асари субҳи ҷавонии мои Сотим Улуғзода мутолиа карда бошед, яъне чӣ гуна ки дар савол омадааст, қиссаи тарҷумаи ҳолӣ мебошад. яъне нависанда Сотим Улуғзода ҳар он чизе ки аз худ гузаштааст, ин саргузашти худро қисса кардааст ва албатта ки дар нақши худ, яъне ҳатман дар қисса, дар асар номи худро зикр накардааст, балки дигар он нафаре ки нақши нависандаро иҷро мекунад бо дигар ном ёд мешавад. шумо гӯед ки он чӣ ном дорад? агар омода нестем, барои шумо вақт пешниҳод мекунам. ман ба саволи пешниҳод шуда аз вақти додашуда истифода намебарам. мехоҳам ки ҷавоб диҳам. дар ҳақиқат дуруст қайд намудед. асари Сотим Улуғзода, яъне субҳи ҷавонии мо, асосан ин асари ёддоштӣ мебошад ки ман бевосита худам ин асарро мутоила намудам. ва воқеан қайд кардан зарур аст ки Сотим Улуғзода яке аз нависандаҳои хело ҳам боистододи муосири адабиёти тоҷик ба ҳисоб мераванд ва воқеан ҳам ин асари ёддоштӣ дар бораи зиндагонии хурдсолӣ ва аз шаҳр аз деҳот ба шаҳр омадани Сотим Улуғзода, яъне чӣ қадар воқеаҳое ки онҳо дар ин вақтҳои душвори зиндагонӣ аз сар гузаронданд, ҳамаш дарҷ гардидааст. ва дар ин ҷо бевосита ки ин асари ёддоштӣ аст, яъне дар бораи худи Сотим Улуғзода аст, аммо Сотим Улуғзода дар ин асаре ки нависонданд, номи худашро
қайд накарданд. ва савол ки яъне номи ин хурдсол кӣ буд? Ин ном ин бачае ки хурдсоле ки бо ҳама даргириҳою азобҳои он зиндагонӣ пуртоқат буд, номаш Собир. ва бевосита ин асарро соли 1954 нависонданд ва ин асар аз қисмҳо иборат аст ки ҳар як қисмати он бо салафаи махсус оғоз меёбад, яъне дар деҳот ё ки дар шаҳр, дар завод, махсусан онҳо падарашон бисёртар дар боғбонӣ мекарданд дар завод. ва яке аз лаҳзаҳои ҷолиби ин асар дар он аст ки дар бозгашт ба деҳот Собир ин китобашро фаромӯш мекунад ва бевосита ин китоб барои вай гӯё аз ҳама чиз қиматтарин буд, чунки ӯ якумин бор дар ин китоб сурати ҳайвонҳо, ҳар гуна суратҳоро дида буд ва аз ҳамин даврон сар карда дар дили ӯ меҳру муҳаббат оид ба омӯхтани илм, нависондани ҳар асарҳо, повестҳо, умуман шавқи зеҳнии ӯро бедор намуд ва ҷавоби ман оид ба ин савол пешниҳод намуда, яъне номи ин қаҳрамони хурдсоли мо Собир мебошад. ман аслан мегӯям барои оне ки дар воқеъ шумо ин асарро мутолиа кардаед ва бо нафароне ки айни ҳол моро тамошо мекунанд ва ин асарро мутолиа накардаанд, мо тавсия медиҳем ки ҳатман мутолиа кунанд. ва ҷавоби дуруст ин бошад, албатта Собир. ман аслан мегӯям ҷавоб дуруст аст. саволи дуюм. қасри фарҳангии Арбоб яке аз қасрҳои бошукӯҳи фарҳангӣ ва санъати хоссаи меъморию тасвирии вилояти Суғд мебошад ки дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷойгир шудааст. дар ин қасри таърихӣ иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардидааст. бояд қайд кард ки тамоми сохтмони ин иморати баланд бе кранҳои борбардор ва умуман бе ёрдами техникаи ҳозиразамон, балки бо усули халқӣ сохта шудааст. қасри Арбоб ба номи кӣ номгузорӣ карда шудааст? ман боварӣ дорам ки шумо аз наздик қасри Арбобро дидаед. бале, чунки ман худ зодаи вилояти Суғд ҳастам ва махсусан барои ман ҳамчун як ҷавони суғдзамин боиси ифтихор аст ки қасри Арбоб дар вилояти Суғд ҷойгир аст ва махсусан чӣ хеле зикр намудед. қасри Арбоб ба номи яке аз шахсиятҳои таърихӣ, яке аз шахсиятҳое ки воқеан ҳам барои миллати тоҷик хизматҳои шоён карданд, яъне Саидхоҷа Урунхоҷаев гузошта шудааст ва ман бо боварӣ комил гуфта метавонам. ман аҳсан мегӯям барои оне ки ду саволе ки ман пешниҳод кардам, саволи якумам асари Суфи ҷавонии мо, ман аз он хурсанд шудам ки шумо ин асарро пурра мутолиа кардаед. ман метавонам зиёд сухан накард, чун мутолиа кардаед, ҳатман китобро мутолиа мекунӣ, чӣ гуна саволе аз дохили китоб пешниҳод мегардад, ҷавоб гардонидан осон аст. аслан ҷавоб дуруст аст, албатта ба номи Саидхоҷа Урунхоҷаев номгузорӣ шудааст. аслан албатта ду ҷавоби дуруст мон аслан мегӯям. идома метем. саволи сеюм. дар системаи даврии Дмитрий Иванович Менделев элементе ки ба номи олими маъруфи ҷаҳон Алберт Эйнштейн номгузорӣ гардидааст чӣ ном дорад? ба ҳар яки мо маълум аст ки дар ҷадвали Менделев ҳар як элементое ки гузошта шудааст, албатта ба номи масалан ҳаст элементое ки ба номи давлатҳо аст, масалан Полони ба шарафи Полша, Рутени ба шарафи Русия, Германия ба шарафи Германия, Франсия ба шарафи Франсия ва ҳаст элементое ки ба шарафи қитъаҳои олам номгузорӣ шудааст, масалан Европи ба шарафи Европа, Америси ба шарафи Америка. ва бо ҳамин ҳаст элементое ки ба номи олимон гузошта шудааст, махсусан элементе ҳаст ба номи худи Менделев ҳам гузошта шуда. ҳамон ҷо савол омадааст ки элементе ки ба номи Алберт Эйнштейн номгузорӣ шудааст, номи элемент чӣ аст? оид ин саволи пешниҳод шуда мехоҳам аз вақт додашта истифода барам. барои шумо вақт пешниҳод мегардад, барои албатта барои фикр кардан. марамат 30 сония барои фикр кардан, шояд он чизе ки ба хотир наомадааст ба ёд биёрад. сониҳо шурӯъ шуданд. дар системаи даврии Менделев элементе ки ба номи олими маъруфи ҷаҳон Алберт Эйнштейн номгузорӣ гардидааст чӣ ном дорад? марамат 30 сония ба охир расид. Дмитрий Иванович Менделев ин системаи худро кашф намуд, онро ба 7 гурӯҳ 10 қатор тақсим намуд ва дар ин ҷо элементҳо бо номҳои худ махсусан зикр ёфтанд ва аввал сар мешавад аз
ғайри металлҳо баъд ба металлҳо. Инчунин дар системаи давлии Менделеев ду қисмати махсуси элементҳо бо гурӯҳи актонидҳо ва лантаноидҳо ҳам зикр гардидаанд. Ба фикри ман, яъне ин номи ин элемент Эйнштейни аст. хулосаи охирон хулосаи охирон яъне ки ба номи Эйнштейни, Алберт Эйнштейн бошад, ба фикри ман ин Эйнштейни аст. ҷавоб дуруст. Элементи Эйнштейни ҷавоб дуруст аст. се саволи якум ҷавоби дуруст. саволи чаҳорум. падари таърих Ҳеродот, механика Архимед, тип Гиппократ ва ботаника Теофраст мебошад. шумо гӯед ки падари адабиёт кист? ба ин савол пешниҳод шуда, боз мехоҳам аз вақт истифода бошад. барам. 30 сония барои фикр кардан. марамат, сониҳо шурӯъ шудам. падари таърих Ҳеродот, механика Архимед, тип Гиппократ ва ботаника Теофраст мебошад. шумо гӯед ки падари адабиёт кист? марамат. Теофраст падари ботаника ва ҳамин тавр дигар шахсиятҳо зикр гардидаанд. Ман боз дар вақтҳои холигӣ китоб мутоилаа менамоям ва бисёртар рӯ меоварам ба адабиёт. бисёр сухан рондан, китоб хондан, шеър хонданро хелам дӯст медорам. ва дар ин савол ман дар чанд ҷо вохӯрдаам ва ба фикри ман падари адабиёт ин Ҳомер ё Гомер мебошад. ба истлоҳи дигар ҷавоби дуруст падари адабиёт Гомер мебошад. ман аслан мегӯям ҷавоб дуруст аст. 4 саволи пешниҳод гардида мо 4 ҷавоби дуруст диштем. саволи панҷум. яке аз ин рангҳо дар ҳалқаҳои рамзи бозиҳои олимпӣ ҷилӯ наёфтааст. сафед, сиёҳ, сабз. дар ҳамагӣ бояд қайд кард ки дар рамзи бозиҳои олимпӣ 5 ҳалқа аст. 5 ҳалқа аз 5 қитъаи олам гирифта шудааст. шумо маълумот доред? бале. як аз ин рангҳое ки ман номбар кардам, як аз инҳо дар ҳалқаи рамзи бозиҳои олимпӣ вуҷуд надорад. сафед, сиёҳ, сабз. агар маълумот надошта бошед метавонед фикр кунед. бале, фикр мекунам. бошад. 30 сония барои фикр сониҳо шурӯъ шудам. дар ин ҷо мебудам ҳалқаи рамзи бозиҳои олимпиро ба ёд овард ки аз кадом рангҳо иборат аст он. 5 ҳалқа аст ва аз 5 ранг иборат аст. сониҳо ба охир расид. агар дида борем, воқеан саволи душвор нест. бале, бояд ба ёд оварам аммо албатта ба ёд овард. сафед, сиёҳ, сабз. аммо медонам ки дар ин ҷо ранги сиёҳ дар ҳалқаҳои олимпӣ ҳаст. аниқ. чунки ба сиёҳ қитъаи Африқа дохил мешавад. дар ҳалқаи бозиҳои олимпӣ ранги сабз нест. сабз. хулосаи хунамин ранги сиёҳ. ранги сиёҳ. аммо шумо дар пеш гуфтед ки қитъаи Африқа аст. ман мақсади ман ба он хотир аст ки шумо вариантро дигар кунед, яъне ба хотир овардан аст ин. хулосаи охирон. хулосаи охирон ранги сабз. ранги сабз. ҷавоби дуруст дар ҳалқаҳои бозиҳои олимпӣ ранги сафед ҷилӯ наёфтааст. агар шумо такя мекардед ба мантиқ, ҷавоб пешниҳод мекардед. масалан, чӣ гуна ки шумо қайд кардед, дар воқеъ ранги сиёҳ қитъаи Африқа аст. мо ҳамагӣ 6 қитъаи олам дорем ва дар ҳалқаи рамзи бозиҳои олимпӣ ҳамагӣ 5 қитъа аст. ин ба он аст ки ранги сафед нишонаи куҷо аст? Антарктида. ва ба хотир ки дар Антарктида ҳаёт вуҷуд надорад, зиндагӣ нест, мардум ки нест, ранги сафедро гирифтан аз он ҷо. барои ин 5 масалан сабз қитъаи Австралия аст. аммо набояд рӯ афтода шуда аз оне ки баъд 10 гона ворида мегардид. аммо 4 саволи дар пеш буда ҷавоби дуруст буд. саволи навбатӣ. Искандаркӯл яке аз кӯлҳои зеботарин ва машҳуртарин Тоҷикистон мебошад ки дар ҳудуди ноҳияи айни вилояти Суғ ҷойгир шудааст.
умқи он 72 метр ва дарозияш 3,2 километрро ташкил медиҳад. Искандаркул дар баландии чанд метр аз сатҳи баҳр мавқеъ гирифтааст? ин савол мушкил нест. бале ба ин саволи пешниҳод шуда мехоҳам ба истифодаи вақт Марҳамат. ҷавоб диҳам. Искандаркул яке аз кӯлҳои на танҳо зебою хушбоду ҳавои ноҳияи айнӣ, балки дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ва барун аз он дар байни иттиҳоди давлатҳои мустақил ба хубӣ шинохта шудааст ва хелам сайёҳони зиёд аз ин дар як сол аз ин Искандаркул дидан менамоянд. Баландии Искандаркул аз сатҳи баҳр дар масофаи 2195 метр аз сатҳи баҳр баланд ҷойгир шудааст. воқеан ҷавоби дуст ин албатта 2195 метр аст. ман аҳсан мегӯям. саволи ҳафтум. луқмони ҳакимро гуфтанд: адаб аз кӣ омӯхтӣ? гуфт: аз беадабон. ҳарчи аз онҳо дар назарам нописанд омад, аз он парҳез кардам. ҳикояи мазкур дар кадом асар омадааст? ҳикояе аст ки бениҳоят маъмул аст. ман медонам ки масалан мо хеле хурд будем ҳамин ҳикояро мегуфтанд: адаб аз кӣ омӯхтӣ? аз беадабон. ҳарчи дар онҳо нописанд омад, аз он парҳез кардам. мехоҳам аз вақт дода шуда истифода барам. бошад. марҳамат, 30 сония барои фикр кардан. хеле ҳикояи машҳур аст, аммо на ҳар нафар медонад ки ин ҳикоя дар кадом асар омадааст. марҳамат, 30 сония ба анҷом расид. хулосаи шумо? хулосаи ман оид ба ин савол, яке аз асарҳои ахлоқию одобу таълиму тарбиявӣ гӯем, ин Гулистони Саъдии Шерозӣ мебошад. Инчунин ҳам гулистон ҳамчун бӯстон. аммо дар ин ҷо вақте шумо ин матнро пешниҳод намудаед, воқеан бо забони фаҳмо буд барои ман ва забони бӯстон бошад камтар душворфаҳм аст ва ман аз ҳамин чи ба мантиқ дар ин ҷо ба мантиқ такя намуда мехоҳам ки яъне ба худам варианти аввала ин гулистонро мондам, баъд дуюм бӯстонро. мехоҳам гулистонро интихоб намоям ва гуфтаниям ки ҳикоя матне ки шумо дар бораи Луқмони Ҳаким барои ман пешниҳод намудед, ин ба яке аз китобҳои машҳури панду ахлоқии Саъдии Шерозӣ дохил мешавад. лекин дар шумо дуруст қайд кардед. воқеан ҳикояе ки дар гулистонам омадааст бениҳоят ҳикояи яъне пурмазмун аст ва ҳар нафар ба як мартаба хонан дарк намекунад. ва он ҳикояе ки масалан ба ҳамин монанд асту фаҳмиши он хеле осон аст, ин албатта ёд мешавад дар Баҳористони Абдураҳмони Ҷомӣ, ки он албатта аз пурра дар пайравии Гулистон эҷод шудааст. шояд дар Баҳористон аст. ман низ ин Баҳористони Абдураҳмони Ҷомиро мутоилаа намудам, чӣ қадр дар пешам қайд кардам. ман мехоҳам ҷавоби худро иваз намоям. шояд дар Баҳористон бошад. суханои ман ба он хотир набуд ки шумо вариантро тағйир диҳед. Не, ман танҳо ба хотир овардам. шояд ҳамон варианти худатон аст. барои чӣ аввал Гулистонро интихоб намудам ки ман ба Луқмони Ҳаким якумин бор махсусан дар ин китоб шинос шуда будам. дар Гулистон? бале. бояд қайд кунем ки масалан Луқмони Ҳаким ҳам дар Гулистон ҳаст, ҳам дар Баҳористон ҳам ҳаст. чун Баҳористон агар мо мутолиа кунем, он чизе ки дар Гулистон аст, яъне ҳамон асар дар пайравии ҳамин навишта шудааст, танҳо омафаҳм аст. ин савол барои ман як такони ҷиддӣ шуд ва ман мехоҳам баъд аз бурун шудан аз ин толор, аз ин барнома ҳатман бори дигар ин китобҳоро мутоилаа кунам, ба хотир биёрам. ва албатта мақсади барномаҳои интеллектуалиам маҳз ҳамин аст. он нафароне ки иштирок мекунем, он нафароне ки моро тамошо мекунанд, новобаста аз ин масалан он саволое ки пешниҳод мешавад, онҳо масалан дигар паллои онро аз худ кунанд. он китобҳое ки мо мисол номбар кардем, мақсад аз пешниҳоди барномаҳои интеллектуалӣ ин пеш аз ҳама ҷалб кардани махсусан ҷавонон ба илму дониш аст. ва ман интихоб менамоям Баҳористони Абдураҳмони Ҷомӣ. агар ҷавоб дуруст набошад, роҳ афтода намешавам, боз аз пай мутоилаа мешавам. ҷавоби дуруст асари Гулистони Саъдии Шерозӣ боби дуюм дар ахлоқи дарвешон. мутаассифона ҷавоб нодуруст аст.
вақте ки ман ба ёд овардам, ин маънои он дорад ки шумо дар ҷавобатон на он қадар устувор будед. Агар шумо устувор мешудед, вариантро тағйир намедодед. саволи ҳаштум. абуалӣ ибни сино кадом амири сомониёнро табобат намуд ва ба китобхонаи дарборӣ роҳ ёфт? ин савола мушкил нест. мо дар таърих ба ин чиз бисёр бухӯрдаем. абуалӣ ибни сино кадом амири сомониёнро табобат намуд ва ба китобхонаи дарборӣ роҳ ёфт? ба ин савол мехоҳам бе истифодаи вақт ҷавоб диҳам. марамат. абуалӣ ибни сино яке аз табибон, яке аз мутафаккирони форсу тоҷик ба ҳисоб меравад ва дар соҳаи тиб хело ҳам ба дастовардҳои бузург қайд намоем ноил гардидааст ва бевосита дар айни ҳол ҳам бошад аз тавсияю аз он чизҳое ки абуалӣ ибни сино ба мо насли тоҷик, ба мо насли форсзабон гузоштааст истифода мебаранд ва вақте абуалӣ ибни сино яке аз амирони дарбони сомониро табобат менамояд ва мехоҳад ки ба ӯ пешниҳод менамоянд ки амир шифо меёбад, мегӯяд ки ман барои ту чӣ мехоҳӣ кунам, барои чизе ки муҳайё месозам. Аммо абуалӣ ибни сино чун бисёртар аз паси ҷустуҷӯ буд, аз паси дониш аз худ намудан буд ва дар ҳамон замонҳо дар давлати сомониён яке аз китобхонаҳои бузург гӯем воқеъ гардида буд ки дар ин ҷо хело ҳам китобҳои нодир нигоҳ дошта мешуданд ва хоҳиши абуалӣ ибни сино он шуд ки барои ман иҷозат диҳед, ман шабонарӯзӣ дар ҳамин китобхона истам ва аз паи мутоилаи ин китобҳо шавам. Чунки ба ҳар кас иҷозати онро намедоданд. амир фармон медиҳад ва мегӯяд ки абуалӣ ибни синоро ба китобхона роҳ диҳанд, то ки он китобҳоро мутоила намояд ва воқеан вақте ин гуна ҳикоятҳоро мешунавӣ, боз барои инсон як рӯҳият медиҳад ки чӣ қадар шахсиятҳои бузург, чӣ қадар имкониятҳо доштанд, аммо ба ҳама ин нигоҳ накарда онҳо боз аз паи мутоила буданд ва амири сомонӣ ин насри ду мебошад. ман аслан мегӯям барои оне ки шумо маълумот доред, дар воқеъ ҳамин гуна аст, яъне ҳамин гуна аст қиссае ки шумо нақл кардед, аммо шояд дар ҷавоб каме хато мекунед. ин ягона саволе буд дар ҳамин нишасти ҳозираи мо ки ман ҷавоби дуруст надоштам, яъне ин ман тахминан интихоб намудам. ҷавоби дуруст нуҳ ибни мансур. мутаассифона ҷавоби ҳаштум, бозам саволи ҳаштум ҷавоби нодуруст. мутаассифона. саволи нуҳум. ин қаҳрамони асари бадеӣ 27 сол танҳо дар ҷазираи беодам зиндагӣ намудааст. сухан атрофи кадом қаҳрамони асари бадеӣ меравад? мехоҳам аз вақт додашта истифода барам. бошад. савол барои шумо фаҳмо аста? бале фаҳмо. ин ҳатман асари нависандаҳои тоҷик нест, бояд қайд кард, лекин бениҳоят асари маъмул аст. ин қаҳрамони асари бадеӣ 27 сол танҳо дар ҷазираи беодам зиндагӣ намудааст. сухан атрофи кадом қаҳрамони асари бадеӣ меравад? марамат. сониҳо ба охир расид. ба чӣ хулоса омадед? агар нигоҳ андозем ба адабиёти ҷаҳонӣ ва ба он нафароне ки махсусан қаҳрамонҳои ҷазиравӣ гаштаанд, хело ҳам зиёд ҳастанд. робинзон крузо ки хело ҳам ин аз рӯи кадом асар? аз рӯи асар аниқ намедонам. боз кадом қаҳрамон аст ки гулвер бо ҳаст. дар ин ҷо гулвер он ҳам дар ҳамин ҷазираҳо сайру гашт саёҳат мекард ва ин чизро ҳам вохӯрдаам. шояд хато ҳам бошад, аммо робинзон крузо. ҷавоб воқеан дуруст аст. ин робинзон крузо аст ки 27 сол танҳо дар ҷазираи беодам зиндагӣ намудааст ва бояд гуфт ки аз рӯи ин асар зиёд филмҳо ба навор гирифта шудааст. саволи охирон, яъне саволи даҳум дар барнома. алифбои юнонӣ аз 24 ҳарф иборат аст. ҳарфи охиронаш чӣ ном дорад? барои шумо савол фаҳмо аст? фаҳмо аст. алифбои юнонӣ ҳамагӣ аз 24 ҳарф иборат мебошад. ҳарфи охиронаш чӣ ном дорад? мехоҳам аз вақти додашта оид ба ин савол истифода намоям. бошад.
марҳамат, шумо 30 сония метавонед фикр кунед ва шояд ба ёд ояд. Сониҳо шурӯъ шуд. марҳамат, вақт ба анҷом расид. ин бо ҳарфҳои сарф мешавад ки алфа, бета, гамма, делта ҳамин хел давом ёфтан мегирад ва охирон чун ин алифборо пурра аз ёд намедонам ва шояд охирон ҳарфи алифбои забони юнонӣ ин эпсилон бошад. Дигар вариант нест? Нест. Бигзор эпсилон бошад. ҷавоби дуруст ин омега аст. Ин монанд аст ба W. Медонистам охир. ҷавоб нодуруст аст. Ин саволи даҳумам ҷавоби нодуруст. ман аҳсан мегӯям барои иштирок ва албатта бояд қайд кард ки аз миёни 10 соле ки барои шумо пешниҳод кардем 4 савол ҷавоби нодуруст ва ба 6 саволи дигар шумо ҷавоби дуруст гардондед. ман аҳсан мегӯям, яъне қайд кардан зарур аст ки ҷавобҳои дуруст зиёдтар ҳастанд ва ин албатта аз он шаҳодат медиҳад ки шумо имрӯз дар барномаи мо фаъолияти хуб нишон додед. ман аҳсан мегӯям барои иштироки имрӯза. хуб, дар анҷом чӣ гуфтан мехоҳед? чӣ хулоса кардед ва чӣ бардошт кардед аз барномаи имрӯза? хело ҳам ин барои ман таъссуроти амиқ гузошт ки ман тавонам қобилияти зеҳнии худамро дар ин барнома санҷам. яъне дар ин ҷо гуфтаниам ки ҳама имкониятҳо ҳаст ва мо танҳо мебояд ки аз пайи мутоила ва ҷустуҷӯ шавем. ман ба шумо аҳсан мегӯям барои иштироки имрӯза ва умед бар он мебандам ки бозам дар ҷустуҷӯи илм мешавед, мехонед, кӯшиш мекунед ва ҳатман дар дигар барномаҳо иштирок мекунед. донишу малакаи худро месанҷед ва ҳатман ғолиб мегардед. барои иштироки имрӯза ман ба шумо ташаккур мегӯям. саломат бошед, миннатдорам. дӯстони азиз, бояд қайд кард ки барномаи як ба як ин барномаи худи шумо аст. ҳар нафаре ки мехоҳад иштирокчии барнома бошад, новобаста сину сол метавонад ба телефони 221 ва ё ба суроғаи кӯчаи Беҳзод 7А аз телевизиони Тоҷикистон муроҷиат намоед. дар ин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем. То дидор. хайр.